салом мухлисону тамошобинони азиз, ман ҳунарманд Шуҷоати Ҷалолиддин ҳастам ва чанд муддате мешавад ки бо студияи Нурангез филм ҳамкорӣ дорам. дар силсила филми Шавкати Мурғпарвар дар нақши асосӣ яъне Шавкат, дар силсила филми Зиндагии талх дар нақши Осим, дар силсила филми Ҷанговар дар нақши Ҳайдар садо ва овоз медиҳам. имрӯз шод аз он ҳастам ки бо шумо ҳастам ва мехоҳам ба шумо азизон ду мужда расонам. муждаи аввал ҳамин ки мо корро яъне дубляжро оғоз кардем ва муждаи дуюм ҳамин ки шумо азизон сар карда аз пагоҳ яъне рӯзи панҷшанбе филмҳоро худо хоҳад мисли пештара метавонед дар YouTube канали Нурангез филм тамошо кунед. мисол Зиндагии талхро аз бегоҳи панҷшанбе то бегоҳи якшанбе соати 20:00 ва вақти душанбе, Ҷанговарро аз бегоҳи якшанбе то бегоҳи чоршанбе соати 19:00, Шавкатро бегоҳи сешанбе ва чоршанбе соати 20:00 ва дар талоши Сарватро бегоҳи ҷумъа ва шанбе соати 21:00 тамошо кунед. тамошобинони азиз, хоҳиш ва дархости мо аз шумо азизон ҳамин аст ки дар телефонҳои худ VPN-ро насб намоед, чунки минбаъд филмҳоро танҳо ба воситаи VPN тамошо карда метавонед. дастгирӣ ва қадрдонии шумо азизон дар баробари меҳнату заҳматҳои мо танҳо ҳамин аст ки филмҳои моро ба воситаи VPN тамошо кунед. алалхусус тамошобиноне ки дар хориҷ яъне дар давлати Русия кор ва фаъолият мекунанд. барои шумо азизон интернет мегабайт, гигабайт худо хоҳад ягон мушкилӣ надорад. танҳо ягон VPN-и дилхоҳро дар телефонатон насб мекунед ва бе ягон мушкилӣ минбаъд филмҳоро тамошо карда метавонед. ин иқдомро мо ба хотири он пеш гирифтем ки айни ҳол ягона роҳи ҳал барои баровардани филмҳо ҳамин аст. дӯстоне ки аллакай VPN истифода мебаранд, барои онҳо ягон мушкилӣ нест ва барои дӯстоне ки то ҳол VPN истифода набурданд, дар давоми ҳамин навор аз коргардони студия хоҳиш мекунем навори тарзи насб ва истифода бурдани VPN-ро пешкаши шумо азизон намояд. тарҷумаву дубляж аз мо, тамошо ва фароғат аз ҷониби шумо. худо нигаҳбонатон бошад. тамошобинони азиз. салом тамошобинону мухлисони азиз. барои тамошои қисматҳои нави филмҳои мо бояд ҳатман дар телефонҳои мобилиятон VPN насб карда бошед. барои насби VPN дар телефонҳои худ Play Market-ро мекушоем ва менависем VPN. мебинем ки садҳо намуди VPN-ҳо мебароянд. мо метавонем яке аз онҳоро интихоб намуда насб намоем ва ё ин ки бо тавсияи дӯстону наздикони худ якеашонро интихоб кунем. мо қаблан ба шумо Secure VPN-ро тавсия медодем, вале баъдан тамошобинон шикоят карданд ки дар Русия ин VPN кор намекунад. имрӯз мо ба шумо азизон Sky VPN-ро тавсия медиҳем. дар Play Market менависем Sky VPN. ана ҳаминро интихоб мекунем. баъдан тугмачаи насб яъне установитро пахш мекунем ва мунтазири насб мешавем. баъд аз насб шудан тугмачаи откритро пахш мекунем. ва начат работро пахш мекунем. дар поён тугмачаи интихоби кишварҳо дорад. агар имконият бошад кишвари Амрико ва ё Австралияро интихоб мекунем. баъдан тугмачаи пайваст шуданро ки дар байни экран аст пахш менамоем. дар ин ҷо боз як пурсиш аст. мо окейро пахш мекунем. тамом, VPN пайваст шуд. аз VPN баромада ба YouTube медароем ва Ҷанговар қисми 117 менависем. марҳамат, тамошо кардан мумкин аст. агар VPN хомӯш бошад, ин қисмати филмро мо дар YouTube дида наметавонем. аз YouTube мебароем. VPN-ро хомӯш мекунем. баъдан ба YouTube даромада Ҷанговар қисми 117-ро ҷустуҷӯ менамоем, аммо мебинем ки нишон намедиҳад. танҳо анонсаш ҳасту халос. умед дорем ки шумо азизон минбаъд бо фаъол намудани VPN ки ҳамагӣ 2-3 дақиқа вақти шуморо мегирад, вақтатонро дареғ надошта филмҳои моро тамошо мекунед.